алейкум бачаҳако, хуш омадед дар канали Бесарҳад. Барои одамои подписатсия кардагиҳо ҳазор раҳмат, барои одами подписатсия накардиан хай одам раҳмат. Барои ки одамои бо чиликошон прессайко гапш надорум, хай комментарии хуб менависед. Беҳтарин дар барномаи мо ин ҳаст акаи Марио. Салом алейкум. Акаҷон хуш омадӣ. Ташаккур ака. Салом алейкум ҳама каса. Беҳтарин якум саволи мо ҳамея ки ту ғарибӣ омадӣ. Чӣ хел ҳис кардӣ омадӣ? Зиқ нашида иҷа? Ака рости гап иминам Питер ҳамин дафъа даҳум бори омадагимай. Омадагӣ пешаи? Ҳамин дафъа даҳум бор омадагимай Питер. Ана бигем ма уже пешаки ҳамаша медонистам ки чӣ чизоро ман метавонам дар уҷа рӯпарӯшам, ба чӣ чизо, ба чӣ кадом ситуатсиё мақсад рӯпарӯшам медонистам пешаки. Ситуатсиё ки мешавад мисол ба монанде ки 2 рӯз дар берун қариб монда будем, дар кафе охӯ рафтем. ҳамин ситуатсиё бигем барои ман слишком обидна набуд, барое ки ман медонистам ки мегӯянд ки эй дӯст сабур бош, ғарибӣ модарат нест ки сағ дар оғӯшат гирад. Ҳамин айда ғарибӣ худаш ҳам як азоб дора, як хубиё дора, як бадиё дора, мисол ҳар чи айда бояд ҳамашда тайёр бошед. Шумо дар ҳамин 2 рӯз дар кӯча мондед, мегӯед дар кафе хоб кардем, шумо шинос набуд я одами наздик набуд ки занг бизанед мақсад ки хай чӣ қадар саволи зур шуда ка ман дӯст медорам хеле саволое ки яки мешавад берун айребку вешна саволое мешавад ки фалони фалон гапт гуфта чӣ мегиша, фалони фалон гапт гуфта чӣ мегиша, хеле типа ҷангандозӣ мешавад. Ай тарафи ҳамин блогерҳое ки барандагӣ мекунанд ҳам хеле мешавад ки савол нақс шид. Рости гапа бугум ака, мо ҳамин макс қати асосан 2 рӯз дар бера мондем. Ситуатсия хеле шид ки мо хостем ки нақл кунем, интересно ё не? Хайо, нақл кунем. Бачакура интересно. Ситуатсия ҳам хеле шид ки мо хостем бар дар ҷои кормон намҷада наздиктар квартира бигирем. Ҳам хеле ниятмон буд. Ва баъдан як квартира ёфтем, як 20 дақиқа иҷа дуртарак буд. Хонае ки мо зиндагӣ мекардем, аҷа то ҷои кора мо 1.5 соат меомадем. Баъдан квартира ёфтагимон 20 минут раҳ буд. В общем мо задем рафтем квартира, короче хай нормальни. Ҳарчи ҳамунҷа пул дадрини шот май, дадрини картаневу шоти корхона дай, короче. Ура барои синмат кардан какой-то вақт мегирад, где-то 2 соат 3 соат вақт мегирад барои синмат карданша. Ҳарчи пула дар соҳиби хона напартофтем, гуфтам ака шотам дай бигзара, мегзаронам та короче. Майли бестем, як рӯз 2 рӯз бестем, ба пулша битем. Майли. То бакам хона да хом мерем пу. Клапёнам хеме гардан дадрини ваё глемо. Уҷа да одам зиндагӣ мекард? Да, короче як хонаш да хай як оилавӣ будан, як хонаш да 6 кас буд, як хонаш да ман Макс, як акаи дига. Намешносам, шо ҳам хона да будан. Ки мо ҳам комната гирифтем, дидем ки хай ака беҷо буд, ба қати мо гирифтемша. Нашид хӯ рафта, то соати 3 шам мистем хӯ рафта намеша. Макс гуфтам Макс биё мерем ки намеша хеле. Анди 2 соати раҳ меем ҳар рӯз кору, гуфтам да иҷа наместем. Майли гуфт. Хестем либос биёса ҷамъ кардем, ақлмон нагирифт ки хонаи пешинамона занг бизанем пешаки да. Ҳамин дар биромадем, хонаи пешина занг задем, гуфтем мо ҳам хеле ситуатсия дорем, гашт гуфт ки шумо аҷа клапи меёред навиен. Аҷа монда иҷа ронда шидем короче. Ӯ ҳам гуфт навиен. Макса нигоҳ кардем, гуфтем моз иҷа абрат набудем ки анда айб меша короче, хе рафтем. Чӣ решидагиш? В общем биромадем, омадем офис ҳама маҳкам дар ин поён. Соат чанд буд амшо? Саати тақрибан 3 шаб буд ба фикрам. Мада занг задагӣ будед? 3 шаб буд ака. Макс ба фикр мо занг зад мада. 3 шаб буд, мо омадем дар иҷа короче зад кардем, фикр кардем, гуфтем либосомона мо чӣ кор мекунем? Баъдан шуморо занг задем. Гуфтем ки ака мо ҳам хеле ситуатсия даем. Короче либосои моро бигирем. Шумо омадем ба либосои моро гирифтену. И кафера дарша ёфтем короче, дари секрет ниша гуфти гапо, кафе ёфтда. Рафтем дуромадем дар дари кафе хай ягом 1 соати ба фикрам хоб кардем. В общем мо ҳам хеле ситуатсиё 2 рӯз шида будем да короче. 2 рӯз ҳам хеле ситуатсия будем. Якум рӯз короче милиса омадагӣ буд хонамон, натонистем дуромада дар дари парк Победа гаштем. Дем рӯз дар хони вай клапи задмон гуфти гапо биромадем бера. Ана натонистем дуромада. Ана ки саволи шумо аниқиш чӣ буд ки ягом шинос ё рафиқ набуд ки шумо бигенша. Хоб мо шуморо занг задем ака, барои чӣ мо ҳам вақт сторис накардем, барои чӣ ҳам вақт ҳам шиносоро нагуфтем. Мисол ака ина да видео мегардам, мегум 100,000 тиен батл мебурам, мегум 100,000 пули майда нест, кам нест, 100,000 тиен батл мебурам, мегум не ки лента медорам, да ширак мехарам ё мехирам мисол. Хай кор кунӣ омадам охи ма ташкили хири не дори ака. Баъд чӣ хела як каса занг мезанӣ, мисол мегӣ ман хеле дар бера мондагим уже айб меша, мега рӯ ту 100,000 мегӯё, видео мекунӣ, воима мекунӣ, я шиносат я ёро рафиқ нестай ки як комната да ҷод куна. Ин хеле ситуатсия да. Мақсад ман ҳар каса гуфта натонистам, тонистам гуфта шумора так как ҳамин чиз мисол бигем
байни мо шумо мемонда ака хай гузашт рафт барои бо видеода нақлиш гестам гузашт рафт уже чиз байни мо шумо мемона мисол ман ҳам вақт метонистам сторис кунам шояд ки 50-60 нафар пайдо мешид иминаям Питер то што бага биё хонаи мода бес ё биё мо квартират меовем не ки бо 100 нафар дига мегу рутсиё и чиз акай ба хадам минус буд такак мефтан акай ба хад старшия ёда чихи намиқа коргар дорам мисол хай қатишон рафту омад дора як квартирашон наёфта чиз минус буд ба хотир гуфтем хай ягом ҷои соз бибин ба хай нақлиш мекунем ина ҷош омад мебахши бардора ки аввали барномада и қадар гап задам хай одамои мухлисои тамаш ба сабуранд ман ҳамир зад чи тамошо кардам охирон времяи чӣ буд ки шумо чемпион баромадед батла шукрона худо ҳамрик нашод батл тхилд ашушена чӣ буд ки победитель мебаромади ё не ашушена ака бахто гари низури бадай бигем гуфта намеша забон қатӣ сухан қатӣ гуфташ намеша ҳиссиёте ки дар дарунай 3 моҳ кашидаам чи 3 моҳ ҷанг ҷанҷол дис видеокунак ана ҳами батл шид шавои бехобӣ азобу бемориё карочи в общем любой хебуда ҳоли азоб буд фақат вале ма да охир ҳами вақте ки ҳами чиз тамом шид гуфтан марио бирид ҳамҷа чувствовать кардам ки намиқа кӯшишҳои ма бефоида набуд то есть дастгириеро ки ман жда доштум 2 баробар давра зиёдтӣ дастгирӣ мекардам беҳтарин рӯзе ки дар батл буди мақсад ки пеш ай батл тра ҳамҷа ягон одаме буд ки уражат карда буд мақсад ки чӣ қадар жост ки баъд наку ихленаку ягон та буд ки тра уражат карда буд бо ҳамун трам мақсад уже саҳна баромадию тарс набуда дила мақсад ҳамун корра бо кади ака акое ки мақсад дар видео номшона нагем барое ки вода хуб нестан номашона гирифтан акое будан да ҳам батлам пешай батлам барои любой хе гуфтан батл ки мо отвечат мекунем короче метавони номиятша бигирӣ хай ура бисёр дар интернету намешиносанш агар бигирем мешава акай шараф беҳтарин моми оператори хумо беҳтарин хай акай шараф ака ҷой боши саломат боши баъд да ҳамун ашушена чӣ хе буд ки диромадӣ дар ин ҳамун павшени диромадӣ ҳамин қадар мухлисои ту бисёр буд ай навик 50-50 буд баша барои ки вақте ки дод задам мисол марио ё навик бисёртар слышна марио буд ту ҳамҷа худат чувствовать кардӣ ки уже ту победитель биромадӣ баъди батл сразу ҷош даа баъде ки мақсад ман ҳам дим раунд тамом кардам уже дига хеле бад буд атмосфера кавши ман гуфтам значит ман бридам ман чаро нафаҳмида вақти батл ту чанд бор мақсад гуфтӣ ки акай баха микрофон додӣ бас гуфтӣ мақсад ки уже навик тра чӣ кардеста буд задибат кардеста буд то есть ки ту натонисти хонда мақсад якум раунда бисёр хондум да ҳар як гапи ман перебиват кардан гирифт баъдан нашид уже батл кардада барои манам бемаънӣ шидам чиз гуфтум короче ман бигӣ бихонам мехонам в общем дем раунда ждат кардам ана бод нави гуфтагия ки ман 3-1 задагиам ҳамин савол чӣ гуфтанӣ ака медонед мисол мегирем ина ҷамо гап задистем албатта ки оператор ай қафо мисол моро мега ки камтар истарак бишинин ё устарак бишинин маъноиро надорад ки дар ҷа 3 кас дошитаги барнома кестай мо ду касем ку ва просто совет дурусия ки хики ама максам мисол вақти хондесам ва перевод мекунам ҷоша фаромӯш мекунам то мехрам макс чӣ буд мегум текст ма мебинам давомша мега да масалан мега маъруф буд давомаш мега ма дал шай маъруф медорам мехонам мерам ё то мехрам мегум макс минус абмо макс фалон курку мисол вай фақат короира ки ман гуфтумш вай буд кад даже ва ҳамиша дар назар дошт ки типа 3-1 зада фаҳмо баъд як савол дигар метуму хай бисёр ҳама гап ҳама савол метум навик дар гӯшти чӣ гуфт ҳамеша метавонӣ савол бисёр дар инстаграм ҳама ман дар навик дар барнома кардам ҳамин савола пурсидам гуфтам ки ҳами дар гӯши марио ту чӣ гуфти нашод шонемси ӯ гуфт айхиш барнома кар айхиш пурс ман мехоҳам кунам бисёр дар комментариҳо даже мепурсанд ки дар гӯши марио навик чӣ гуфт қабул дар ҳами инстаграм ватсап дар ҳама ҷо короче ҳамин саволае ки дар гӯшу чӣ гуфт ачайдака мисол биё ман хеле савола ҷавоб дам шумо абед ки ҳисоб неку акай шараф аққора чап кард шуморо ҳар чӣ гуфтам дар пеши ман шуморо нивои маро намега аққора намекунам. Чӣ ба ман бояд бовар кунам гапи навик да? охе
Амро ма айна пурсам гуфтам ма фикр кардам ки тра яъне не угражат накард. На самом деле Оиди Шон гуфт, Оиди Шон як гапе гуфт ки ман ҳамчидан надидам, ҳамчидан намедонам, ҳамчидан нафаҳмидам. Чӣ ба ман бояд бовар кунам? То есть ту бовар кардаги нести? Не. Як гапе гуфт ки мисол ҳуша гуфтанаш нистой так барои мисол имина нави ки эмсидам, барои ки агар аҳамият будагӣ бошен албатта як момента карочи гуфтам ки ту дига 61 нагӯ, ту уҷа кай обрӯ пайдо мекунӣ. Уже ҳама медонад ки гуфтам, хаб кардам, гуфтам макс намехонам, гуфтам биё поён бирем. Ака присяр ки ман ҳам текстура мехондам дар онҷо. Баъд чӣ кор мешид? Фикри калон буданша, фикри ояндаша, фикри зиндагиша кардам. Дар кор нест гуфтам ман ям текстои козри ман боша тара задиватам кунам чизои ман намехонам, шумо ай поёнтар хондам. Аввай мақсад бигем почти ошкор кардаги айда ҳам момента ки вай чӣ мақсад дорад, чӣ гуфтани ай. Ман ҳамеша хеле принимат кардагим ки то што чизеро ки ман надидам, нашнидам, нафаҳмидам, ма чӣ ба бояд бовар кунем. Чӣ хеле ки шумо бовар накардем ки акай Шараф шуморо ақура чап кард. Ҳамин рӯз дар инстаграми доди худо, дар инстаграми шнапс ма дидум, шнапс за ту визиф дода. Мақсад ту ҳамиро принимат карда метавонӣ ё ҳозир вақт дар кори ту да бисёри ту да нависонда визиф додастиан. Ту да нашуд ҳамо чӣ гуфтанӣ? Метавонӣ ягон чӣ гуфта? Беҳтарин карочи аввал акай Шодида раҳмат мегем ки ҳунари моро қадр кардай. Та видеош тамошо кардам, мега чӣ хеле тура уже ба салом алейк шидӣ, мега ба чӣ шидӣ? Мақсад раҳмат ки қадр кардай ҳунари моро. ҳозираш да ман намехом резки ҷавоб додам, барое ки организатор гуфтани гап аст. Ай ман калонтарако гуфтани гап аст. Мисол ман як чиз ай пеши худам намебарам, намекунам. Калоно ман мепурсам ки шумо чӣ мегӯед, ман чиза бикунам ё не? Просто данный момент мехом победой наслаждаться. Ака ман фикр кардам ин победа 2022 мемонад. Ман мехом ки просто истироҳат кунам. Ай ҳамин победае ки кардагим, ай ҳамин дастгириҳое ки бародаро кардагиан, просто дам бигирам камтарак ва мебинем всё чек решает. На самом деле чекша бигирам, печатш бизанам хе решат кунам. На самом деле дабатр ман баъд тамошо кардам, ба худо да таваззур кардӣ ки ман дар минусот ганда махбоши бояд як савол шиде, яъне ман ҳам савол дорам, фақат шумо савол метавонед, ман савол дорам. Кибрид ба мин неомад худат? Не, савол ки ман дар инҷа барои шумо мегӯям. Не, ман уже тамошо кардам. Фарқияти ман дар нави чӣ буд? Ай нави кам на самом деле якум рамз хушро буд. Мақсад вақте ки дар у ҳолат ман худам медони оператор кор кардам, баъди батл биромад, худам тамошо худам монтаж кардем, бо тамошо кардем кати акай Шараф ки минуси аввалш боям беҳтарин минус буд. Минус? Вай минус нафаҳмидам. Версус соз буд. Ман рости гап дар ҳамин реперо камчизам декем. Ака ман минини хидма мегӯм. Уям соз кард. Уже ту дуюмда чӣ бартарият доштем мо якдигар? Минусҳои худат зур буд, ба минус хондӣ. Мухлисҳои ту ба минус тура мақсад чӣ карданд? Ҳама текстҳои ту кафон вайра бигем хато намекунем да. Ташаккур. Ман шуд худат гуфтамад ки бо даже овоз додум ба худат ман. Сикаш рӯи кардам табояд бошад, ба худат овоз додум. Ха акама дагон бади кадагин савиям акай нағз мақсад катиям интервю кардам. Ба акай нави акҷода боши респект. Хайт чӣ гуфтанем дига бо савол меояд ки дар оянда хеле клип кардани ягон чи клип ака ай шумову ай ҳами алё валейкум салом алейкум кайда рӯзи шанбе дар Питера мешавад ки бадтар занг зад. Рӯзи мо дар як барнома бадтар занг зад, я ним соат як соат пас. Хоб майли хоб шефе на ака бу бадтарак занг зани ки не барои чӣ ҳамин твои позитсион ай ногуфта намуна бачако аком дар шаҳри Санкт Петербург туи сиёмка мекунанд нафарое ки туи маърака ягон вечеринка ягон чизе ки сиёмка ҳатман дар корай метавонед накода муроҷиат кунед. ин ҳами каналшон да бо номерошон аст. бо инҷа да номеро мебуроя ина бо ҳамҷа бикунед ака падваритум накунед. инҷа да кавиши номероай зан бизанед туи маърако любочи даже агар шумо дар дига шаҳрам бошен чекш нормали боша мераванд. Мерам чекш нормали боша меравем. Аба нашуд худат даш клип дар савол дойсем чӣ? Уш ака шумо ва акай Шараф вобастагӣ дора. Яъне ки ягон ма ба фикр ман мирӯз минусовка ма шумо дарои кардам. Ман минусовкаи гарбӣ мирам дар ғарибӣ тайёр кардем.
акай пасш мешам навистануша короче баъдан записш мекунем хай клипша мекунем агар бикунем шумо мекунем Нашод Навик чӣ гуфтанӣ? Нашод Навик короче оянда комёбӣ бурдборӣ пешравӣ ҳам дар зиндагӣ ва ҳам дар фаъолияти репиш мехоҳам ҳама вақт пешравӣ кунам барои мухлисош репҳои тару тоза тез пешкаш кунам ва чӣ хеле ки репа қапидагия чӣ хеле ки реп да хайп мекунам даҳвайной мехоҳам ки дар зиндагишам ягон ки бадӣ надориша не мехоҳам зиндагиш даҳам хайпора бисёртар кунам яъне ки дар зиндагиш як корое кунам ки байни авлодаш байни хешу таборуш байни оилаш ҳамон чиз хайп шава ки бигӯям ваҳ Навик не ваҳ Наврӯза дидем чӣ кор кардае ба худо беҳтарин сухан кардем нисбати Навик як борига дар куҷо боши худованд нигаҳбон боша трекҳои тора муждат дорем хай хуш омадӣ як борига саломат бошед акай Шараф респект Audio Jungle.